ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар Қараболо қарор дорем, назди кохи Борбад. дар ин ҷо кохи Борбад, Hyatt Regency, кохи Наврӯз ва рост ро ба сӯи маркази шаҳри Душанбе. дар ин ҷо маркази Исмоилия. дар ин ҷо бошад шаҳраки Шифобахш ва рост ро ба сӯи 82 микрорайон. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди маркази Исмоилия ва рӯ ба рӯи кохи Борбад. бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 21 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 10 ошонааш ҷойгир мебошад ва дӯстони азиз, ман ҳамин ҳар дуи биноро як ширкати сохтмонӣ бардошта шудааст. ширкати сохтмонии Нил Иншоот мебошад. ширкати хуб аст. ин биноро тамом кард ва ин биноро бардошта шудааст. марҳамат, ворид бошед. дӯстони азиз, дар 10 ошона қарор дорем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед дӯстони азиз, детский площадка мешавад. дар ин ҷо Қараболо минтақаи беҳтарин аст. 3 та лифт мешавад дар бино. ва худи хонаи фурӯшӣ 63 метри квадратӣ мебошад. дар 10 ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. навор мона ҳатман та охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо коридор аст дӯстони азиз, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ошхона шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки мебинед перегородкаҳо бо хишти пухта чиндагианд дӯстони азиз. мавсуати хона калон аст, метавонед ба 2 хонага табдил тиҳен ва ин манзара мебошад ки аз тирезаи хона дида мешавад дӯстони азиз. масҷиди нав дар ин тараф 12 микрорайон ва дар ин ҷо бошад ҷазира, донишгоҳи миллӣ ва майдони Истиқлолро дида мешавад. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. ин ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом. аз ду тараф дар дорад дӯстони азиз, ҳам аз ин ҷо дар аст, ҳам аз ин ҷо ҳам дар аст. нархи хона бошад 430 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. 63 метри квадратӣ дар 10 ошонаи бинои новостройка 3 та лифт мешавад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. донишгоҳи тиббӣ, ҳукумати Сино, шаҳраки Шифобахш ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. мактаб, масҷид ҳамаш ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.